салом, як хабар. Миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон боз як хатсайри нави автобус ифтитоҳ гардид. Ҳамакнун аз хуҷанди Тоҷикистон ба Олмалиқ, як шаҳр дар Ӯзбекистон, ба баръакс дар як рӯз як автобус ҳаракат хоҳад кард. хатсайр аз шаҳри Олмалиқ соати 7 субҳ ҳаракат мекунад. нархи роҳгиро 50 сомонӣ. бозгашт аз хуҷанд ба самти Ӯзбекистон бошад, соати 10 рӯзи дигар ба нақша гирифта шудааст. нархи роҳгиро 60 сомонӣ аст. бо вуҷуди боз шудани хатсайрҳои нав, ширкатҳои мусофиркашон аз набудани мусофирон дар ду самт шикоят мекунанд. вазорати нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд, аз 15 хатсайри автобуси бозшуда миёни ду кишвар ҳоло ҳамагӣ дуто Хуҷанд, Ташкент-Хуҷанд ва Хуҷанд-Олмалиқ-Хуҷанд амалан фаъол асту халос. кӯдак таб дораду тамоми шаб нахобидааст, пас ба кӯмаки шумо шарбати Вардифем Беби мешитобад. Вардифем Беби аз ширкати Вегафарм. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.